Салом бинандагони азиз, хуш омадед ба канали Диққат ТВ. Имрӯз дар ин навор гап мезанем дар бораи миллати курд. Обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. Рафтем. Курдҳо яке аз халқҳои эронинажод буда дар минтақаи Курдистони Шарқи наздик, асосан дар шарқи Туркия, Курдистони Шимолӣ, ғарби Эрон, Курдистони Шарқӣ, шимоли Ироқ, Курдистони Ҷанубӣ ва шимолу шарқии Сурия, Курдистони Ғарбӣ зиндагӣ мекунанд. Яъне асосан дар ҳудуди ин чор давлати дар боло зикр гардида зиндагӣ мекунанд. Забонҳои сершумори забони курдӣ ба зергурӯҳҳои забонҳои эронӣ мансубанд ва забони курдӣ дохил мешаванд зерзабонҳои гуногуни зерин: зазакӣ, курманҷӣ, соронӣ, лакӣ ва гуранӣ. Аксарияти курдҳо мусалмонанд, вале гурӯҳҳои хурди курдҳои масеҳӣ, ҳизбпарастон ва ғайра низ вуҷуд доранд. Дар гузашта дар давраи қадим курд гуфта халқҳои эронии шимолу ғарбиро мешумориданд. Аҷдодони курдҳо ин миддиҳои қадим мебошанд, ки тақрибан 2400 сол пеш дар минтақаи маркази шарқии Шарқи наздики имрӯза, яъне дар ҳудуди чунин давлатҳои имрӯза ба монанди Туркия, Арманистон, Сурия, Ироқ, Эрон, Туркманистон, Афғонистон ва Покистон умр ба сар мебурданд. Шумораи курдҳо дар умум имрӯз тақрибан 40-44 миллион нафарро ташкил медиҳад. Дар Туркия 20 миллион нафар, дар Эрон 12 миллион нафар, дар Ироқ 7 миллион нафар, дар Сурия 3 миллион нафар, дар Олмон 800 000 нафар, дар Афғонистон 200 000 нафар, дар Ливан 80 000 нафар, дар Русия 65 000 нафар, дар Қазоқистон 38 000 нафар, дар Британияи Кабир 37 500 нафар, дар Арманистон 37 000 нафар, дар Исроил 32 000 нафар, дар Гурҷистон 12 000 нафар, дар Туркманистон 6 000 нафар мебошанд. Новобаста аз он ки шумораи курдҳо зиёд асту халқи курд халқи ҷанговар ва зирак аст, онҳо ҳоло ҳам давлати миллии худро надоранд. Ягона минтақаи худмухтори курдҳо дар Ироқ ин Курдистони худмухтор дар ҳайати давлати Ироқ аст. вале дар он ҷо курдҳо артиши миллии худро доранд ва худро хеле хуб муҳофизат мекунанд. Масалан, аз соли 2011 то 2019 ки гурӯҳи террористии ба ном Давлати Исломии Ироқ ва Шом дар ҳудуди Ироқ ва Сурия бештар амал мекарданду қисми зиёди заминҳои ин давлатҳоро дар як муддати кӯтоҳ забт карда буданд, курдҳои Курдистони худмухтори Ироқ бисёр хуб ҷавоби арзанда дода зидди онҳо истодагарӣ карда на танҳо нагузоштанд ки заминҳои онҳоро забт кунанд, балки қисми зиёди минтақаҳои тасарруфкардаи террористонро дар Ироқ озод карда ба артиши ҳукумати Ироқ супориданд. яъне курдҳои Ироқ бисёр тифоқ ҳастанд. баъди ин амалҳояшон курдҳои Ироқ мутмаин буданд ки ҳукумати Ироқ ба онҳо истиқлолият медиҳад, вале ин кор нашуд. дар Сурия низ курдҳо ки дар шарқу шимолии ин давлат зиндагӣ мекунанд, зидди террористон хеле хуб ҷангиданд ва аз ҳукумат хостанд ки лоақал статуси худмухторӣ, яъне автономия бигиранд, вале ҳукумати Сурия ин статусро ба онҳо надод. дар Туркия бошад, новобаста аз он ки шумораи курдҳо то 20 миллион нафар мерасад, вале онҳо на он қадар тифоқанд ва аз ҳамин сабаб аз тарафи давлат ва артиши Туркия зери ҳар гуна фишорҳо қарор мегиранд. аммо муқовиматро зидди артиши Туркия то ҳол идома дода истодаанд. дар Эрон курдҳо дар минтақаи ғарбӣ, каме дигараш дар шимолу шарқӣ, дар Хуросони шимолӣ дар фазои осоишта зиндагӣ мекунанд. чӣ хеле ки гуфтем, курдҳо дар умум бисёр ҷанговарони хуб ҳастанд. чӣ мард ва чӣ зан барои ҳимояи замини худ то охирон нафас ҷасурона меҷанганд. аммо байни ин чор гурӯҳи асосии курдҳои чор давлати дар боло зикр гардида равобити мустаҳкаму тифоқӣ вуҷуд надорад ва аз ҳамин сабаб то ҳол халқи курд дар умум соҳиби давлати ягонаи соҳибистиқлоли миллии худ нашудааст.
Курдҳои Ироқ ва Сурия дар давраи ҷанг зидди гурӯҳи террористии бо ном Давлати Исломии Ироқ ва Шом барои ташкили давлати соҳибистиқлолии миллии худ шансҳои хеле хуб доштанд, вале натавонистанд ин шансҳоро дуруст истифода баранд. ин кори осон нест вақте ки чунин давлатҳои боқувват мисли Русия, Эрон, Туркия ва Сурияву Ироқ зидди як халқ дар мавриди ташкили давлати миллияшон мебароянд, гарчанде ки ин халқ яъне курдҳо хеле ҷанговарони хуб ҳам бошанд. вале халқи бо ору бо номуси ҷанговари курд то ҳол муборизаро барои ташкили давлати миллии худ бурда истодааст ва боварӣ дорем ва умедворем ки ин халқи эроннажод дар ояндаи наздик метавонад соҳиби давлати миллии худ гардад. бо ҳамин навор ба итмом мерасад. обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед ва наворро бо дӯстонатон тақсим кунед. қаблан ташаккур. хайр дар амони худо бошед.